Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, мо дар тарафи Щёлковский метро, микрорайон Первомая. Шояд ки муддати як ҳафта ё зиёдтар то баъди ида мо набошем дар корхона, аммо бародаро ҳастанд, иншоалло, дар хизматанд. Ҳар касе ки ҳиҷома меояд, боз мара нишон метам, метавонем ки биёен. Худ мо набошем, бародаро дар хизматанд. Чунон ки мебинед, дасти рост Магнит, аз дасти чап Пятёрочка, ҳаминтар рост мерен, ном дом, охирун подъездш, дар танаи дар Салоҳ Ҳиҷома ҳаста. Метавонем ки, иншоалло, ки бидроен, дар хизматанд бародаро ва ҳамчунон худмонам дар хизматем, иншоалло. Камакак бигем, барои муолиҷа ва табобат бигем, шояд то баъди ида набошем. Баъд аз ид, иншоалло, ки дар хизматем. Ҳар чизе ки аз дастмон биёяд, ба хотири Аллоҳ кӯшиш мекунем ва шумо дуоро ҳам низ фаромӯш макунед. Ҳар касе ки ҳиҷома меояд, иншоаллоҳ, барои онҳо як духи подарка карда мешава ва як Қуръон. Ҳозир ман нишон метавам давоми раҳа. Инаҳа, чунон ки мебинед, аввали дом ветеринарная клиникай, баъд аз иҷа ҳамта рост мерай, охирун дар, охирун дар корхонаи мо. Бинед неъмати Худованда, чӣ хеле боду ҳавои хуб, форам та футболкаем, алҳамдулиллаҳ. Хоб, дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, бо дуо бошен. Фи амониллоҳ, ассалому алайкум. Ман видеоро то охир агар нишон бутам. Тарост мерен, ин тараф дасти чап гематесай, тарост мерен, охирун дар ина зарда карден, анамҷа дари моҳай, охирун дар дари моҳай, ина стоматолог, типография, инамчизоро ҳамаша мегзарен, дам корхонаи мо мерасен. Барои занҳо, барои мардҳо, иншоалло, Қуръон туҳфа карда мешавад. Худ мумкин набошам, ҳамин рӯз ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо Қуръон туҳфа карда мешавад ва як духичак. Метавонем ки, иншоалло, ки биёен, мо дар хизмат ҳастем ва бародаронмонам низ дар хизматанд. Аллоҳ муваффақшон бигардона, қувватшон бутад, то ин ки хизмати худро бирасонанд барои яко яки шумо. Ина охирун дара диден, инамиҷа медроен, иншааллоҳ. Фи амониллоҳ, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Инта миен, инҷа ки мебинен, ина логотипи Салоҳ Ҳиҷома ҳаста. Ина инҷа вытирайте ноги, та медроен. Ини хел як агар мо будем, хел дар маҳкам бошад, тақ тақ мекунӣ, гӯиш мекунанд. Ча боб шуд, инҷа мемонӣ.